баробар намояд ки кутош бо 11 имтиёз дар зинаи сеюм мавқеъ касб кардааст. Аз маркази майдон футболбозони клуби марказии варзиши Артиш рақобатро оғоз кардан ва акнун мо шумо имконият дорем ки Билол Сулаймонов тӯбро ба Отабек Каримов равон мекунад. иштибоҳ кард ҳимоятгари клуби марказӣ. партов ба дохили ҷаримагоҳи клуби марказӣ. имконият барои Старавшан ба миён меояд ва дарвозабон тӯбро ба наздиктарин андастааш равон мекунад. Шервонӣ Мабачоев зарбаи Шервониро мебинем ва дигар бозингарони хати ҳимояи Старавшан дар дохили ҷаримагоҳ ҳастанд. Отабек Каримов партофтию идома дорад ҳуҷуми Старавшан зарбаи задашударо мебинем ки имкониятро пайдо кард Ҷаҳонгир Сафаров. Фаридун Деҳқонов дар назди тӯб аст. ирсоли Фаридун Деҳқонов ки зарба мезанад зарбаи бисёр ҳам хуб иҷро гардид берун аз ҷаримагоҳ вале Сулаймонов пас ба Мабачоев. Мабачоев дар дохили ҷаримагоҳ аст. Элчибек Рашидбек зарбаи Шервонӣ Мабачоев ба анҷом мерасад. нимаи аввали бозии клуби марказии варзиши Артиш ва Старавшан ҳисоб 0-0 кушода нашудааст ва ҳамлагари Старавшан Фирӯз Раҳматов таҳти рақами 63 ва ҳамин тавр оғоз мешавад нимаи дуюми бозии клуби марказии варзиш Артиш ва дастаи Старавшан. созмон дод Фатулло Фатуллоев ва ҳуҷум мегузарад. ирсоли тӯб зарба ва зарбаи Элчибек Рашидбековро дидем. Идрис Амину дар назди тӯб аст. ирсоли Идрис Амину Комрони Мирзохон зарбаию ва садди гузошта тӯбро аз майдон берун мекунад. ирсол ва бубинед ки чӣ гуна имконият аст барои клуби марказӣ. як зарбаи дигар дар иҷрои Идрис Амину ва инҷо футболбозони клуби марказӣ айни ҳол талош доранд ки тӯбро аз назди ҷаримагоҳи худ дуртар кунанд. пас ба Отабек Каримов. Отабек Каримов имконияти зарбазанӣ. як зарба мезанад Отабек Каримов ва зарбааш рост буд вале ирсоли баланди Фатулло Фатуллоев зарба зада мешавад ва Билол Сулаймонов тӯбро гирифт. Ҷаҳонгир Сафаров пас ба хати ҳамла. ҳуҷум идома дорад. имконият аст барои Старавшан аммо чӣ ишора дорад довар. клуби марказӣ тӯбро мегирад вале иштибоҳ мекунад футболбози клуби марказии варзиши Артиш. ва акс ҳуҷум мегузарад Старавшан зарба ва бубинед ки чӣ гуна зарбаро айни ҳол иҷро кард Ҷаҳонгир Сафаров ва хело дид ки дарвозабон аз дарвоза берун шудааст вале Фатулло Фатуллоев ҳуҷумро идома медиҳад. ирсоли Фатулло Фатуллоев зарба аз назди дарвоза ва Фатулло Фатуллоев партов мекунад Қурбоналӣ Бобоев ва ҳамин тавр бозӣ ба анҷом мерасад. клуби марказии варзиши Артиш ва Старавшан натавонистанд ки гол бизананд. ҳисоб